салом алейкум тамоми мардуми тоҷик. Салом алейкум ҳамаи тоҷикое ки моро тамошо кардастед. Вач хеле ки медонем пага аллакай иди парчамай, яъне ки парчами Тоҷикистон ид дорад. Яъне парчаме ки гузаштаҳои мо, яъне ки калонои мо, бузургои мо бигем хуни хичона резондан ва хуни ҳариф резондан ва чӣ корое кардан, ай баҳри чӣ чизо гузаштанд ки ин парчами мо қоматаки баланд дошта бошад. Чӣ хеле ки имрӯз мо ба фикрам дар ҷаҳон рекорд задем ба баландтарин парчаме ки мо дорем. Қомати рост қати се ранги зебое ки дорад. иншоалло ки то охир ҳамихе солҳ мемонад дар ин ватана, ҳамихе зебову озоду обод мемонем мо. Ва чӣ гуфтаним, ай сабабе ки иди парчамай пага ҳаматона сидқан табрик мекунам, ҳама мардуми тоҷика ки ба ин серив при шукрона худо ба ин истиқлолият, ба ин ободӣ мо аллакай расидем бародарои азиз. Ва як репаки нав тайёр кардем баҳри Тоҷикистон, баҳри озодӣ ва ободии Тоҷикистон, баҳри парчами Тоҷикистон. Пага соати 21:00 ба вақти Тоҷикистон. Ай канали Шон ТВ интизори репи нави мо бошем. Шумо сарбаландӣ таманно мекунам ва бори дигар табрик тамоми мардуми Тоҷикистон. иди парчам муборак.